ассалому алайкум шунавандагони арҷманди радиои муҳоҷир. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. дар Курск як зодаи 62 солаи Тоҷикистон ба қаллобӣ муттаҳам мешавад. ба гуфтаи муфаттишон ӯ дуздии мошини худро бо мақсади гирифтани пардохти суғурта ташкил кардааст. тибқи иттилои суди минтақавии Курск, Toyota Camry ба маблағи 2 миллион рубл суғурта шуда будааст. пас аз рабудан айбдоршаванда ба полис, сипас ба суғурта кунандагон барои ҷуброн муроҷиат намудааст. ба ӯ муяссар нашуд ки пулро гирад, зеро мақомоти тафтишотӣ пешакӣ далели ташкили дуздии пинҳонии мошинро муайян карданд, гуфтаанд дар суд ва қайд карданд ки нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ низ боз шудааст. додгоҳи олии Бошқирдистон бар асоси шикояти нави Бишкек ҳабси шаҳрванди Тоҷикистон Фурқат Абдуфаттоевро 2 моҳ тамдид кард. ин дафъа раёсати корҳои дохилии Бодканд ба мақомоти тафтишотии Бошқирдистон бо ирсоли як мактуб гуфтааст ки Абдуфаттоев ҳамроҳ бо дигар сокинони деҳа дар моҳи июли соли 2019 роҳи байни Ворух ва Аксайро бастааст. мақомоти Қирғизистон алайҳи Абдуфаттоев бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноӣ ширкат дар бетартибиҳои оммавӣ ва авбошӣ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. 27 августи соли 2019 суди шаҳри Бодканди Қирғизистон дар бораи ҳабси шаҳрванди Тоҷикистон қарор бароварда буд. Фурқат Абдуфаттоев сокини деҳаи Исфараи Ворух аввали моҳи феврал бо дархости Қирғизистон дар ноҳияи Кугарчини ҷумҳурии Бошқирдистон боздошт шуд. Абдуфаттоев гӯё дар ошӯбҳои ҳангоми муноқишаи марзӣ дар 13 марти соли 2019 ширкат кардааст. аммо мақомоти Тоҷикистон далелҳо оварда буд ки дар ин давра Абдуфаттоев дар Русия будаасту наметавонист дар ин муноқишаҳои назди сарҳадӣ иштирок намояд. дар суҳбат бо радиои муҳоҷир консули генералии Тоҷикистон дар Русия Саид Эмом Давлат бори дигар қайд намуд ки Фурқат Абдуфаттоев шаҳрванди Тоҷикистон асту зери ҳимояи давлат қарор дорад. инчунин консули генералӣ ёдовар шуд ки мувофиқи санадҳои байнидавлатӣ Русия наметавонад шаҳрванди Тоҷикистонро ба давлати сеюм истирдод намояд. ёдовар мешавем ки як моҳ қабл зодаи дигари Ворух Диловар Ҷураев дар Русия бо дархости Бишкек боздошт шуда буд. тибқи баъзе гузоришҳо мақомоти Қирғизистон 23 сокини Ворухро дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор додаанд. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомуддин Сатторов консули нави генералии Тоҷикистон дар Новосибирск Давлатхӯҷа Ятимро ба губернатори вилояти Новосибирск Андрей Травников муаррифӣ кард. ин мулоқот дар ҳукумати вилоят баргузор шуд. Андрей Травников таъкид кард ки равобити минтақа бо Осиёи Марказӣ махсусан дар заминаи фаъолияти нақлиёт, логистика ва саноат муҳим аст. дар навбати худ Имомуддин Сатторов қайд кард ки Тоҷикистон ба сармоягузории ширкатҳои Русия манфиатдор аст. вай инчунин ёдовар шуд ки дар Новосибирск беш аз 600 донишҷӯ аз ҷумҳурӣ таҳсил мекунанд ва бисёре аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин ҷо дар соҳаҳои гуногун меҳнат мекунанд. консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Новосибирск 19 июли соли 2016 таъсис ёфтааст. сафорати Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи макони сохтани маркази миллӣ дар Новосибирск аст. хабар медиҳад Инфопро 54. дафъаи гузашта дар ҷараёни мулоқоти худ мо масъалаи ҷудо кардани қитъаи заминро барои сохтани биное баррасӣ кардем ки дар он як маркази миллии фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил намудан имконпазир бошад. консулгарии генералии мо низ метавонист дар ҳамон бино ҷойгир шавад, ёдовар шудааст Имомуддин Сатторов дар мулоқот бо мири шаҳри Новосибирск. тибқи гуфтаи роҳбари шаҳр Анатолий Локот, шаҳрдорӣ ин масъаларо соли 2018 аллакай баррасӣ кардааст. дар ҷараёни ин кор 4 қитъа интихоб карда шуд ки ба 2 қитъа консулгарии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ пайдо карда буд. ин қитъаҳо дар кӯчаи железнодорожная ва Владимирский пуск ҷой гирифтанд, аммо дар ниҳоят ҳеҷ қароре қабул карда нашудааст. ҳангоми ҷаласаи васеи ҳайати мушовираи вазорати корҳои дохилӣ, президенти Русия В.Путин гуфт: вазъи сиёсати муҳоҷирати Русия беҳтар шудааст.
аммо хавфҳо боқӣ монданд. вазъ бештар муташаккилона ва шаффоф гардид ва самаранокии танзими қонунгузорӣ афзоиш ёфт, қайд кардааст президент. аммо сарвари Русия ҳамзамон таъкид кард ки дар ин ҷо хатарҳо аз ҷумла нуфузи ҷинояткорӣ ба муҳити муҳоҷирон боқӣ мондаанд. аз шумо хоҳиш мекунам ки минбаъд низ ба масъалаҳои қабули қувваи кории хориҷӣ ба мамлакати мо муносибати мутавозин ва масъулиятшиносиро идома диҳед, то эҳтиёҷоти воқеи иқтисодӣ ватаниро ба ҳисоб гиред, дар ҳоле ки пеш аз ҳама манфиатҳои шаҳрвандони мо дар бозори меҳнат бояд ҳифз шаванд, илова кард Путин. механизмҳои ҷалби коргарон аз хориҷа ба Бошкирдистонро вазири меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ин минтақа Ленара Иванова ва консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Уфа Саид Давлатемо муҳокима карданд, хабар медиҳад хадамоти матбуотии ин вазорат. бо назардошти вазъи душвори эпидемиологӣ, алгоритми амалҳо барои ҷалби шаҳрвандони хориҷӣ ба иқтисоди Русия сохта шудааст. бо мақсади кам кардани хатари сирояти ҳамватанони мо ба вуруди танҳо он шаҳрвандони хориҷӣ кафолат дода мешавад ки соҳаҳои гуногун ба чунин қувваҳои корӣ ниёз дошта бошанд. бо ин мақсад портали кор дар Русия ҷойгиркунии дархостҳоро аз ҷониби корфармоён барои ҷалби коргарони хориҷӣ пешбинӣ мекунад, гуфтааст Ленара Иванова. то имрӯз дар портал як ташкилот сабти ном шудааст ки ният дорад 450 коргарро аз Тоҷикистон барои кор дар сохтмон ҷалб кунад. дар Москав сабқатҳо дар муҳорибаҳои омехтаи Колизей, ҷанги чемпионҳо 19 ба поён расид ки дар он варзишгарон аз Русия, Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон ширкат карданд. варзишгари тоҷик Мирзобек Мирзоев ва Дамир Ғарифови русиягӣ дар вазни 70 кило рӯбарӯ шуданд. аз даври аввал Мирзоев ташаббусро ба даст гирифта рақибро буғӣ кард ва як қатор зарбаҳои нишонрас анҷом дод. муборизи мо Мирзобек Мирзоев ғалабаро бо бартарии кул ба даст овард. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳативу хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост, шунавандагони азиз.